мақомоти қирғизистон иддао доранд ки қирғизтаборон ва шаҳрвандони қирғизистон дар тоҷикистон таҳти фишор қарор гирифтаанд. Сагимбек Қушқорбоев, мушовири сафири қирғизистон дар тоҷикистон, бе овардани ягон мисоли мушаххас гуфт гӯё мақомоти қудратии тоҷикистон шаҳрвандони қирғизистонро даъват ва соатҳо бозпурсӣ мекунанд. К сожалению, правоохранительные органы мутаассифона мақомоти интизомии ҷумҳурии тоҷикистон ба макони зиндагии доимии шаҳрвандони қирғизистон омада муҳлат медиҳанд ва талаб мекунанд ки қаламрави тоҷикистонро тарк кунанд бе ягон санад документов, протоколов. ин иддаои мақомоти қирғизистонро вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон рад карда изҳор дошт ки нисбати қирғизтаборони тоҷикистон ҳеҷ гуна фишор ва табъиз сурат намегирад. худи қирғизтаборони тоҷикистон дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфтанд ки ҳеҷ гуна табъизу фишор надидаанд ва зиндагиашонро ҳамчунон идома медиҳанд. ما اینجا زندگی داریم شلونه الان پنجی یگان کس یگان چونه میگن خیلی رنگ دوره پیر زندگی داریم خیلی خواهران در همون جرگتونم یگان گفت خبر نیست. вазорати умури хориҷии тоҷикистон баръакс аз ҳолатҳои ҷудогонаи фишору таъқиби шаҳрвандони тоҷикистон ва тоҷиктаборон дар қирғизистон нигаронӣ кардааст. донишҷӯёне ки дар қирғизистон таҳсил мекунанд хоҳони бозгашт ба ватан ҳастанд, зеро шароити будубошт дар он кишвар барояшон сахт шудааст. мехоҳем ба ватани худ баргардем, барои он ки барои шаҳр баромадан барои мо тоҷико хатарнок аст. мо мехоҳем ҳозир дар айни ҳол дарсҳои мо онлайн рафта истодааст. мо ба тариқаи дистансионӣ бо через телефонҳои мобили худ дарсро идома дода истодаем. мо мехоҳем ҳамин границаи доступро барои мо кушоянд. мо тоҷико мехоҳем барои через Узбекистон ба ватани худ баргашта таҳсилро давом диҳем. аммо як тоҷиктабор ба бахши қирғизии радиои озодӣ гуфтааст мушкилеро намебинад ва набояд аз ин сӯистифода шавад. ҳолати пешомада пас аз муноқишаи марзии ахир рух медиҳад. дар пайи даргирии шадиди 14-17 сентябр аз ду ҷониб тоҷикистону қирғизистон даҳҳо нафар куштаву захмӣ ва шумораи зиёде аз хонаву иншоот вайрон ё нобуд шудааст.